Madina тамошо кина апай Madina вара гуфт ки ака iPhone 13 Pro камера кин iPhone 13 Pro пачка пломбош кандаги неса ина бардаро 12 то вардаги бардаро пачка ина налакор абзани бидои нав мекунем шумо намия телефону пачка ина нигоҳ ки апай Madina чи хелай цасанш пачка ина мақсад коркунишам зура ина мақсад зура зина ҳамам хели истифода бурдаша ина телефон цасанш пачка вообще хид намекунӣ ина 1700 сомони пачка ина лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо наме кадом мехарем бародаро любой ҷо даставка бепулай шутимо бародарои ғариб агар шумо мехарен ай телефони 300 сомон 400 сомон то 10-15 ҳазор бародаро дорем шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини акаи Степонои бародаро ай ҳамаи дуконда бу 400 500 сомон арзоне любой модел айфонро дорем бародаро марҳамат тамошо кунед комби телефон даем шумо телефон алиш мекунем болош сумтен телефони сухтаги шикастаги дорем болош сумтен телефони пачка то метавонем марҳамат тамошо кунед шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини акаи Степонои бародаро занг мезанем ки айфонро овардагим буд мекунем нусбага марҳамат ина любой модел телефон ҳаст.